Як блогер, духтари 25-солаи филиппинӣ, ки поёни соли 2025 дар Тоҷикистону кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ будааст, мегӯяд, пеш аз ҳама аз табиати Тоҷикистон хушаш омад. Ӯ мегӯяд, ин сафарашро барои дидани кишварҳои ба истилоҳ ҳавзаи Истон бахшид ва таассуроти зиёде бардошт. Дар суҳбате бо ӯ қабл аз барнома аввал пурсидаам, ки кадом кишвари минтақа аз чӣ назар ба ӯ хуш омад. Дидани табиату кӯҳнавардӣ машғулияти дӯстдоштаи ман аст. Дар Қирғизистон барои сафари ғайриоддӣ ба табиат шароит хеле хуб аст. Қазоқистонро ҳам бисёр дӯст доштам, вале ба бовари ман, ҳар як кишвар зебоиҳои худро дорад. Масалан, дар Қирғизистон бештар табиатро мебинӣ, дар Қазоқистон ҳам зебоиҳои шаҳр ва ҳам табиат, дар Тоҷикистон ҳам бештар табиаташ ҷаззоб аст. Бояд гуфт, дар Тоҷикистон аз назари зербиноҳои туристӣ шароит ҳанӯз хуб нест. Масалан, аз як ҷо ба ҷои дигар рафтан чандон осон нест ва шумо сафарҳои дохилиро бояд хеле дақиқ барномарезӣ кунед. Ман бояд бо мардуми маҳаллӣ суҳбат мекардам ва дар асл ҳамин кор ҳам як бахши бисёр хуб ва ҷолиби ин сафар буд. Ман бояд талоши зиёде ба харҷ медодам, яъне бояд аз як ҳолати роҳат берун шуда, хеле боҳушона роҳамро пайдо мекардам. Туркманистон ҳам ҷолиб буд. Ман табиатро дӯст медорам, вале дар Ӯзбекистон маконҳои туристӣ бештар ба сохтмонҳои қадимиву хӯрок вобаста аст. Ин ҳама албатта олӣ мебошад, вале барои ман чандон муносиб нест, чун кӯҳнавардиву табиатро дӯст медорам. Барои сайёҳат Қирғизистон, Қазоқистон ва Тоҷикистонро бартарӣ медиҳам. Пас дар ин кишварҳо аз куҷоҳо дидан кардед? So in Kyrgyzstan, I went to Songkul. Дар Қирғизистон Сонкулро дидам. Ба Ратсекахат, ки 3000 метр баландтар аз сатҳи баҳр аст, баромадам. Он ҷо дар меҳмонхона бо сайёҳони дигаре вохӯрдам, ки пештар онҳоро намешинохтам, ва мо ҳамроҳ як мошинро киро карда, дар гирди кишвар сафар кардем. Дар Тоҷикистон ба Искандаркул ва Ҳафткул рафтем. Замоне ки ман он ҷо будам, ба кӯҳҳои Помир рафта нашуд, вале бисёр мехоҳам биравам. Эҳтимолан, имсол боз ба Тоҷикистон меравам, то ки дар кӯҳҳои Помир кӯҳнавардӣ кунам. Дар сафаратон ба кишварҳои Осиёи Марказӣ, ки гуфтед, аз Қирғизистон шурӯъ шуд, чанд рӯзӣ дар ҳар як давлат будед? Ман дӯст медорам, ки аз рӯи имконият барои ошноӣ бо кишвари нав муҳлати тӯлонитаре он ҷо бошам. Дар Қирғизистон 3 ҳафта будам, баъд дар Қазоқистон 2 ҳафта, баъд барои як ҳафта Чин рафта, аз он ҷо Ӯзбекистон рафтаму то 3 ҳафта он ҷо будам. Дар Тоҷикистон каме беш аз як ҳафта истодам. Аз он ҷо боз ба Ӯзбекистон ва ба Туркманистон рафтам, баъд боз ба Ӯзбекистон баргашта, ба Афғонистон рафтам, аз Афғонистон баъд ба Эрон. Шумо дар бораи баъзе бардоштҳои манфӣ аз Тоҷикистон, масалан, аз рафтори таксиронҳо навиштед. Мешавад, муфассалтар бигӯед, ки чӣ шуд? In Tajikistan, I was staying at my friend's family's house. Дар Тоҷикистон ман дар хонаи як дӯстам истодам, ки дар канораҳои Душанбе ҷойгир аст. Зимнан, дар хонаи тоҷикӣ истодани ман шояд яке аз беҳтарин таҷрибаҳо буд, чун ба назари ман муҳиташ хеле хоса аст. Як дӯстам аз Тоҷикистон ҳанӯз 4 сол пеш бо ман дар Норвегия барои гирифтани унвони доктори илм таҳсил мекард. Ман дар хонаи онҳо истода, барои ба Душанбе расидан аз таксӣ истифода мекардам, ки дар канори роҳ қатор истода буданд. Ин нақлиёти мусофирбар рақам дорад ва дӯстам ҳам машварат дод, ки ба фалон мошин бояд нишинам. Ростӣ, ҳоло рақамашро фаромӯш кардам. Либоси хоксоронаи пӯшидае доштам, вале онҳо маро ҷиддӣ нагирифтанд. Ман пурсидам, ки барои расидан то маркази шаҳри Душанбе чанд пул мешавад. Онҳо хандида китфамро қапиданд. Ман ҳайрон шудам, ки чаро чунин мекунанд, чун ман фақат нархи роҳро пурсидам. Дар аввал ба хандаи онҳо ман ҳам бо ханда ҷавоб додам, вале баъд дарк кардам, ки ин ҳолат хушоянд нест. Онҳо аз ҳад зиёд ба ман бо даст мерасиданд. Бовар дорам, ки бо занҳои маҳаллӣ ва ё дигарҳо чунин рафтор намекунанд. Шояд онҳо мехостанд худро дӯстона вонамуд кунанд, вале ин дахолат ба ҳарими хусусии ман буд. Ман ҳам гуфтам, ба ман нараст, ва аз он ҷо дур шудам. Мардум ҳам медиданд, вале касе чизе нагуфт. Шояд ҳамин ҳолати ноамнтарин буд, ки аз сарам гузашт. Яъне агар дар рӯзи равшан бо духтари ҷавоне чунин рафтор мешаваду тамошобинон ҳарфе намезананд ва дӯстам ҳам наздам набуду танҳо будам, фикр кардам, ман чӣ кор мекардам? So like, if something were to happen, like, what would I do? Right. Yeah. Шумо ба Афғонистон ҳам рафтед, ки як аз як сӯ бовар кардан душвор аст ба ин чиз. Оё мавзӯи амният ва муошират бо толибон ва ё дидани толибон бо силоҳ Дар кӯчаҳо тарснок набуд? Everybody in my family thought like I've gone crazy when I told Дар оилаи мо вақте шуниданд, ки ба дидани Афғонистон меравам, ҳама маро девона номед. Росташро гӯям, тамоси мо бо Толибон бисёр маҳдуд буд. Ман аз роҳбаладамон сипосгузорам, ки худи ӯ ҳам талош мекард бо онҳо зиёд рӯбарӯ нашавад. Азбаски ӯ ҳазора аст, мо гоҳо медидем, ки як каме меларзид. Ин албатта таҷрибаи аввалини роҳбаладии ӯ ҳам буд. Ӯ ба мо ҳамеша таъкид мекард, ки агар шумо бо онҳо хуб муомила кунед, онҳо ҳам вокуниши хубе нишон медиҳанд. Ман албатта ба ин назарам, ки бояд бо ҳама хуб бошед. Ростӣ, ёдам ҳаст, ки баъди ворид шудан ба хоки Афғонистон ва рад шуданамон аз рӯи пул як каме ҳолати изтироб доштам, вале баъди шунидани саргузаштҳои занон, ки худашон омада бо мо ҳам суҳбат мешуданд, ман ҳам хеле оромтар шудам. Масалан, мо дар фурудгоҳи Кобул будем ва ду зане пеши ман омада, бе ин ки мо аз онҳо чизе пурсем, ба суҳбат шурӯъ карданду аз саргузаштҳои худ гуфтанд. Онҳо зоҳиран мехостанд, ки ба як нафаре аз берун қиссаи худро бигӯянд. Якеаш гуфт, ки духтур буд ва баъди омадани Толибон бекор монд. Ӯ мегуфт, ки эҳсос мекунад, ки ҷаҳон гӯё дигар дар фикри занони Афғонистон нест. Як зани дигаре, ки дар роҳ вохӯрдем, дар гузашта омӯзгори математикаву физика дар донишгоҳ буд. Ӯ дар Эрон таҳсил карда, ба Афғонистон баргашта буд ва ҳоло ин профессори донишгоҳ дар як дукони фурӯши қолӣ ёрӣ мерасонад. Ман аз он шигифт зада шудам, ки як зане бо вуҷуди доштани чунин ихтисоси баланде ҳоло ба як фурӯшандаи қолӣ табдил шудааст. Ин як истеъдоде аз даст рафта аст. Тасаввур кунед, ки чӣ гуна ин занҳои донишманд метавонистанд барои рушди иқтисоди ин кишвар саҳмгузор шаванд. Ё духтарони варзишгаре, ки дар Ҳирот вохӯрдем ва онҳо дар орзуи иштирок дар бозиҳои олимпӣ буданд. Дилам реш шуд. Ин яке аз дардноктарин ҳолатҳое буд, ки дар Афғонистон таҷриба кардам. Андреа Константино, сайёҳ ва блогери филиппинӣ, дар бораи сафару таассуроташ аз Тоҷикистону Афғонистон ва дигар кишварҳо суҳбат мекард.